ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед, мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. дар видеои имрӯза 4 мошини фурӯшӣ аз як бародаро курси имрӯза 1000 рубли русӣ 138 сомони тоҷикӣ мебошад. баъди як рекламаи хурдакак мегзарем ба видеои имрӯза. шахсоне ки мехоҳанд мошин харидорӣ кунанд аз Россия шаҳри Москва, ба ин бародар муроҷиат кунанд. ин бародар ба шумо харидорӣ карда ба Тоҷикистон бурда соҳ саломат мерасонад. кадом намуд мошине ки мехоҳед бародаро? касоне ки мошин харидорӣ кардаанд мехоҳанд баранд, ба онҳо ҳам ёрӣ мерасонанд ва хоҳанд бурда мошини онҳоро ҳам ба Тоҷикистон мерасонанд. пешпардохт $1000 мебошад бародаро. номерҳо дар рӯи экран ва дар таги видео мешавад. марҳамат, занг занед. якум мошин Opel Zafira бо присебаш бародаро. соли бароришаш 2002, объем мотор 1.8, коробка механик, бензин, гази евро 4 дорад. задни камера задагия, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 55000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 398000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгиру фаромӯш накунед дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. ин 4 мошин аз як бародаро. ина марҳамат, харидори конкретни, занг занед ва муомила кунед бародаро. мошинҳош дар Тоҷикистон ҳам ҳаст, дар Москва ҳам ҳаст. дуюм мошин Opel Zafira, соли бароришаш 1999. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 160000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 22000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Opel Astra Turbo, соли бароришаш 2012. бензин, гази евро 4. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 480000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 66000 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин грузовик Sobol, соли бароришаш 2006. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархи ин мошин 200000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 27600 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.